тамошобинони гиромӣ, рӯзи аввали фасли поиз бароятон накӯю фархунда бошад ва қалбҳоятон ба монанди рангомезиҳои табиати биҳиштосои Тоҷикистон моломоли фараху шодӣ гардад. имрӯз 1 сентябри соли 2022 аст. ҳамасола дар ҷумҳурии Тоҷикистон 1 сентябр рӯзи дониш ва дарси сулҳ баргузор мегардад. соҳаи маориф яке аз соҳаҳои калидӣ дар сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта, ҷиҳати рушди ин соҳаи афзалиятноку муҳим пайваста тадбирҳои амалӣ андешида мешавад. дар воқеъ далели ин гуфтаҳо бинандаҳои азиз бунёди муассисаҳои нави таълимӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат бо шароити хуби таҳсил аст. муассисаҳои таълимие ки дар ҳудуди мамлакати мо фаъолият мекунанд бо ғамхорӣ ва дастгириҳои бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо муҳимтарин таҷҳизот ва дастгоҳҳои замонавӣ ки барои омӯзиш ва аз худкунии илм мусоидат менамоянд таъмин шуданд. шукрона мекунем ки чунин ватани орому осуда дорем ва орзуманди боз ҳам гулгулшукуфоияш ҳастем. бале, ҷавобан ба ин ҳама ғамхорӣ ва дастоварду музаффариятҳо ҷавонон ва наврасони тоҷикро зарур аст ки дар замоне ки ҷаҳон ҳар лаҳза тағйир меёбад, дар замони бархурди тамаддунҳо, дар замони бархурди манфиатҳои бузург илм омӯзанд ва бо маҳорати худ, бо истеъдоди худ, бо дониши худ ҳамқадами замон будани хешро собит намоянд. барномаи субҳи Тоҷикистонро ҳусни оғоз мебахшем ва дар ҷараёни ин барнома шуморо бо дастовардҳои соҳаи маориф ошно менамоем. شده به عدد درگاهی دانش نشان داده تا مردم راهی دانش شده به عدد درگاهی دانش نشان داده تا مردم راهی دانش گلستانی وفا کرده وطن را که آموزیم و دانیم علم و فن را گلستانی وفا کرده وطن را که آموزیم
رسیده بر مراد و مقصدی خویش شعاری ما فقط بر پیش بر پیش بگوی مرحبا بر این دبستان کفیلی پیشرفتی تاجیکستان بگوی مرحبا بر این دبستان کفیلی پیشرفتی تاجیکستان معارف پرورد پیشوای ملت وطن را سرورد پیشوای ملت معارف پرورد پیشوای ملت وطن را سرورد پیشوای ملت وطن را سرورد پیشوای ملت тамошобинони иззатманд ин лаҳза фурсати он расидааст ки аз чигунагӣ вазъи ҳавои кишвар барои имрӯз огаҳ гардем. қабл аз пахши ин саҳифа ёдовар мешавем тамошобинони иззатманд ки ҳавои имрӯз дар ҷумҳурии тоҷикистон тағйирёбандаи бебориш боқӣ мемонад ва каме гарм мешавад. табибон тавсия медиҳанд дар ин ҳол ки мо камтар бояд дар зери шуои тези офтоб сайрогашт кунем, зеро шуои тези офтоб ба пӯсти бадани инсон таъсири манфӣ мерасонад. ҳамзамон дар ин ҳолат инсонро дарди сар ва беҳолатӣ фаро мегирад. аз вазъи ҳавои кишвар барои имрӯз огаҳ мешавем ва пас он чанд тавсияе дар робита ба тарзи дурусти иҷрои машқҳои бадан мураббии варзиш манзури шумо менамояд. мутахассисони маркази обу ҳавошиносӣ вазъи ҳавои кишварро барои имрӯз 1 сентябри соли 2022 чунин пешгӯӣ карданд. дар шаҳри душанбе рӯзона ҳаво 34-36, шабона 15-17 дараҷа гарм мешавад. рӯзона ҳаво дар шаҳри бохтар 35-37, шабона 16-18 дараҷа гарм аст. гармии ҳаво дар шаҳри хуҷанд рӯзона аз 34 то 36, шабона аз 16 то 18 дараҷа мерасад. дар шаҳри хоруқ рӯзона 28-30, шабона 10-12 дараҷа гармӣ пешгӯӣ шудааст. имрӯз дар ноҳияи рашт ҳаво 22-24, шабона 11-13 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри кӯлоб давоми рӯз 33-34, шабона 20-21 дараҷа гармӣ пешгӯӣ шудааст. рӯзона дар ноҳияи данғара гармии ҳаво аз 32 то 34, шабона аз 19 то 20 дараҷа мерасад. ҳаво дар ноҳияи 5 рӯзона 34-36, шабона 20-22 дараҷа гарм аст. давоми рӯз дар шаҳри исфара гармии ҳаво аз 29 то 31, шабона аз 19 то 22 дараҷа мерасад. дар шаҳри турсунзода рӯзона 33-34, шабона 20-21 дараҷа гармӣ пешгӯӣ шудааст.
ҳар ки комилтар бувад ӯ дар ҳунар, ӯ ба сурат пас ба маънӣ пештар. ҳар киро бинӣ талабгори писар, ёри ӯ шав, пеши ӯ андоз сар. ин давлат набошад бе маориф устувор, давлати поянда хоҳӣ, рӯй бар мактаб биёр. пешрафти ҳама давлат пеш аз ҳама аз илм ва инноватсияи он вобастагии амиқ дорад. маҳз бо омӯхтани илмҳои муосир мо метавонем ки дар пешрафти давлати худ саҳмгузор бошем. миллати тоҷик аз қадим миллати соҳибилм, соҳибхирад ва мутамаддин буд ва хушбахтона имрӯз ворисони ин миллат рисолатҳои барзиммадоштаи худро сарбаландона иҷро намуда истоданд. далели ҳамин гуфтаҳо тамошобинони иззатманд иштироки фаъоли хонандагони тоҷик дар олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ мебошад ки онҳо бо як завқи баланд, бо як омодагии ҷиддӣ дар олимпиадаҳо иштирок менамоянду сазовори ҷойҳои ифтихорӣ мегарданд ва бо истеъдоди фавқулодаи худ метавонанд ки дар оянда дар пешрафти соҳаҳои мухталифи ҷомеа саҳме гузошта бошанд. дар гузориши навбатӣ аз муҳимияти дарси сулҳ ҳамкорамон рухшод маҳмадализода бароятон маълумот медиҳад. аз субҳи содиқ хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаву умумӣ ва олӣ рӯзи донишро бо хушнудӣ истиқбол гирифта, наврасоне ки бори аввал ба остонаи мактаб қадам гузоштанд, оғози соли нави таҳсилро бо васфи сулҳу ваҳдат ва ватану модар шурӯъ карданд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 88 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе низ шароити хуб барои таҳсил фароҳам оварда шуда, толибилмон барои оғози аввалин дарсҳои худ омодагӣ мебинанд. имрӯз омӯзгорони мушфиқу меҳрубони муассисаи мо шогирдонашонро ки хеле пазмон гардида буданд, бо рӯҳи болида ва чеҳраи хандон пешвоз гирифтанд. шогирдон низ дар баробари ин бо рӯҳияи болида ба муассиса ташриф оварданд ва дарси аввалин ки дарси донишу сулҳ аст, доир мегардад. ман бори аввал аст ки ба мактаб меоям ва мактаб ба ман хеле маъқул шуд. ба мактаб омадам ва муаллимаи хубу меҳрубон маро пешвоз гирифт. ман ваъда медиҳам ки ба баҳои хубу аъло мехонам. ватан ин қадар нағзи ҷон парварӣ, ман калон мешавам, меравам аскарӣ, бар сарам офтоб, дар барам ҷон шавад, бар замин кишвар абру борон шавад. номи ман қаҳрамон, Рустамат ҷони ман, дар ҷаҳон ҷовидон, мулки озоди ман. муаллими меҳрубон, меҳратон дар дилу ҷон, лавзи ширини равон, мо аз шумо омӯхта ба ҳар савол ҷавобро, донистани ҳисоб, ҳам хондани китобро мо аз шумо омӯхтем. ҳифзи хоки ватанро, ба вай содиқ будан, вағзи боғу чаманро мо аз шумо омӯхтем. муассисаи мо ба соли таҳсили 2022-2023 комилан омода ҳаст. тамоми шароитҳо барои гузарондани дарсҳои муосиру назариявӣ муҳайё гардидааст. аз он ҷумла мо кӯшиш намудаем ки дар қариб нисфи синфхонаҳои муассиса тахтаҳои электронӣ насб намоем ва дарсҳо ба таври амалию назариявӣ гузаранд ва ин боиси он мегардад ки сатҳи сифати дониши хонандагон боз ҳам баланд бардошта шавад. шароити зарурӣ, касбияти омӯзгор, робитаи волидон бо мактаб барои ҷалби хонанда ба хониш ва илмомӯзӣ воситаҳои асосӣ маҳсуб ёфта, зинаҳои аввалини таҳсил барои рушди минбаъдаи кӯдакон нақши муҳим дорад. таъссуроти аввалини наврасон аз мактабу омӯзгор дар интихоби роҳи минбаъдаашон таъсири зиёд расонида, дар шуури насли хурдсол интихоби касби ояндаашон ҳам аз ҳамин зинаҳо ташаккул меёбад. шу Тоҷикистон ва ӯ дурахшон ва су ваъда дар рӯи ҷаҳон. من این روز هم خیلی خرسندم که به مکتب آمدم. میخوام با بها اعلی مکتب رو بخونم.
و من مکتب خیلی پیشم اومد. من بار یکم با مکتب آمدم، خیلی خرسندم، میخواهم با بهای خوب الله خونم. وطن وطن سرشتی من، بقا و سر نوشتی من، زمین زردولشتی من، بهشتی من بهشتی من، محبتی تو رنگ و رنگ شکفته روی سنگ تو، 100,000 آرزو 100,000 رنگ تو. صلح مصفا در روی دنیا باشد همیشه وقت گواران. برگزاری درس صلح در روز دانش هم به سبب نیست. از خردسالی در دل کودکان بیدار نمودن حس خودآگاهی و وطن دوستی سبب می شود که جامعه سازنده و خویشتن‌شناس تشکل یابد. اینچنین نسل امروز ماهیت صلح و آسایشتگی و وحدت و همدلی را درک نموده پاسدار ارزش‌های ملی و حامی مرز و بوم می شوند. با رشد افراد سازنده و توانا و نیکبین آینده درخشان و پیشصف ملت را انتظار است. نقش ساحه معارف برای عملی نمایی این هدف‌ها مؤثر و مهم می باشد. باعث افتخار خوشنودی است که همساله در جمهوری تاجیکستان روز 1 سپتامبر را همچون روز دانش استقبال می‌گیرند. ما آموزگاران کوششی به اندازه کردیم که تا شاگردان خود را در صنفخانه‌های تازه و آزاده و برهوا قبول نماییم. همساله روز دانش با درس صلح آغاز می‌یابد. وقتی که ما کلمه صلح را به زبان می‌گیریم، پیش نظر ما شادی و نشاط، خرسندی، نورپاشی آفتاب تابان، گریه‌های ابر نقره‌فام، حاصل‌های زیادی میدان‌ها، خنده‌های و شادی‌های کودکان و خرسندی و شادی مادران پیش نظر می‌رسد. ما خرسند از آن هستیم که در فضای صلح و ثبات و وحدت ملی کار و فعالیت داریم. ما معارفچیان جمهوری تاجیکستان از یک گریبان سر برآورده بهر آن میکوشیم که نسل امروزه در روحیه وطن دوستی، میهن‌پرستی، ارج گذاشتن به ارزش‌های ملی تربیت یافته، همچون نسل جامعه ساز و آینده ساز ملت شده تربیت یابند. برای حفظ جامعه و مرز و بوم تاجیکستان عزیز ما معارفچیان باید که نسل‌های را تربیت نموده به وای رسانیم که آنها حمایتگر و پشتیبان وطن خویش باشند، خودآگاه و خودشناس باشند و از اصل خود با خبر باشند. برای بلند برداشتن ملکه ذهنی خوانندگان چندین برنامه و نقشه‌ها طرح‌ریزی گردیدند که با مرام عملی نمودن آنها نتیجه‌های نظررس را به بار آوردند. آزمون و المپیادهای جمهوریوی و بین‌المللی که در زمان صاحب استقلالی پدیده نو و موفق بود، در ساحه علم تکان خوب بخشید. سال تحصیل نو، سال بلند برداشتن صفت تعلیم در پایتخت اعلان گردیده است و ما کوشش از آن می‌نماییم که این سال را نیز با دستاوردهای همه طرفه و نظررس جنبست نماییم مثل سالهای پیشین و طبق نقشه‌بندی طرح‌ریزی گردیده از اول سال تحصیل تمام دقت را برای تیار نمودن خوانندگان به آزمون و المپیادهای سطح ناحیوی و شهری و جمهوریوی روانه می‌سازیم تا اینکه این سال نیز در این سمت خوانندگان ما دست بالا گردیده صاحب جایهای نمایان گردند. ما کوشش می نماییم که درس‌های ما جالب باشد و کودکان رو در راه خویشتن‌شناسی تربیت نماییم، چون که کودکان آینده ملت ما اند. ما تلاش به اندازه میکنیم که خوانندگان ما در آینده در آزمون‌های سطح جمهوریوی اشتراک نموده سزاوار مکافات‌ها گردند. هدفهایی که برای تربیت جامعه نزد آموزگاران واگذار شده است به خاطر همقدم جامعه جهانی بودن ملت، خاصه نورسان و جوانان و در این راستا راهنمایی آنها برای اقدام‌های سازنده است. رسالت ما آموزگاران تربیت نمودن جامعه سالم می باشد. می کوشیم که شاگردان ما در آینده همچون نسل‌های سالم و سازنده و آینده ساز تربیت یابند و در گلگل شکوفی تاجیکستان عزیز سهم ارزنده خود را گذارند. در سال نو تحصیل اینچنین
он барномаҳое ки аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таҳризӣ шудаанд, онҳоро мавриди амал ва иҷроиш қарор дода, робитаи мактабро бо падару модарон боз ҳам зичтар намоем, то ин ки якҷоя шуда хонандагонро дар роҳи дуруст тарбия намуда ба воя расонем, то ин ки онҳо ба зиндагии оянда тайёр бошанд. муассисаҳои таълимии наву замонавӣ бо дар назардошти барномаҳои муосири таълимӣ бунёд гардида, дарсҳо бо аёниятҳо ва забонҳои давлативу хориҷӣ хеле шавқовар гузаронида мешаванд. ҳамзамон шароитҳои хубу майдончаҳои варзишӣ барои обутоби зеҳниву ҷисмонии толибилмон созгор буда, натиҷаи хуби ба дастомада аз пешрафту дастовардҳои натиҷабахши соҳаи маориф дар солҳои соҳибистиқлолӣ гувоҳ аст. ширкати нури зулол дар бастаи тетрапак бастаи сарфакорона мебошанд. шарбатҳо аз меваҳои табиии боғҳои афсонавии тоҷикистон тайёр карда мешаванд. ёдовар мешавем ки хатҳои истеҳсолии ширкати оби зулол ҷавобгӯ ба талаботи стандартҳои байналмилалӣ буда, маҳсулоти истеҳсолнамудаи ин ширкат ки зери тамғаи нури зулол истеҳсол мешавад, сифати хуб ва нархи дастрас дорад. онҳоро метавонед шумо аз дилхоҳ марказҳои савдо дастрас намоед. райҳон рӯстании яксолаи алафӣ буда, баландиаш то 40-70 сантиметр мерасад. пояаш рости чорбурҷа, сершоху баргҳояш думчадори сергӯшти тухмшакл, гулҳояш сафед, гулобӣ ё бисёрранга ва дар шохҳои болои он ҷойгир шудаанд. дар ҳар мевааш 4 тухмдона ҳаст. дар моҳҳои июл-сентябр гул мекунад. райҳон дар ҳамон ноҳияҳои тоҷикистон парвариш меёбад. дар таркиби райҳон 6% равғани атрӣ, 55-70% камфора ва 90% авгенол, 6% маводи дабоғӣ, гликозидҳо, сапонинҳо, витамини П ва ғайра муайян шудааст. дар тибби қадим абуалӣ ибни сино фармудааст ки райҳон дилро пурқувват намуда, рутубатҳои шӯрро хушк месозад. истеъмоли ин рустанӣ дамиши шикамро паст менамояд. дар тибби мардумӣ баргҳои тару тозаи ин гиёҳро барои дамиши шикам, беиштиҳоӣ ва фишори пасти хун истифода менамоянд. онро барои муолиҷаи асабоният, бехобӣ, дарди нимсара, ташаннуҷи меъда ва рӯдаҳо, инчунин илтиҳоби буғумҳо мефармоянд. қиёмаш барои муолиҷаи ташаннуҷ, халадарди меъда ё рӯда, дарди нимсар, дарди дандон, гулудард тавсия мешавад. дамхӯрдаи баргҳояшро барои муолиҷаи асабоният ва иштиҳо, ангезандаи системаи асаб, ҳангоми сустшавии фаъолияти маркази системаи асаб ва ҳамчун рӯҳафзо ба кор мебаранд. равғани атри райҳон барои муолиҷаи захмҳо ва сӯхтагӣ ниҳоят муфид аст. райҳон худ гиёҳи бомазза ва хушбӯй буда, онро дар шароити хона ҳамчун рустании хуштаъм дар хӯрокҳо ва нугулҳо дар хӯришҳо истифода мебаранд.